салому дуруди бепоён нисори якояки шумо бод мухлисон ва бинандагони гиромӣ. инак чун ҳамешагӣ дар ин вақту соат манзури шумост намоиши иттилоотию фарҳангӣ ва фароғатии як соат. бинандагони азиз, тавассути ин барнома мо бароятон бахшҳои ҷолибу рангинро омода намудаем ки ин лаҳза якояки шуморо ба тамошои онҳо даъват месозем. бинандагони гиромӣ, баҳри болидахотирии шумо барномаро бо як суруди дилнишин ҳусни оғоз мебахшем. дар идома моро ҳамроҳ бошед. منم داراترین آدم، وطن دارم کمی خود را نگویم کم، وطن دارم منم داراترین آدم، وطن دارم کمی خود را نگویم کم، وطن دارم سبزیجات و میوه‌جات منبع اساسی ویتامین‌ها بوده، گل و گیاه‌های شفابخش دوابخش هر گونه بیماری‌ها به شمار می‌رود. از این رو ما پیوسته کوشش می‌نماییم که در بخش یک مصلحت دایر به خصوصیت‌های شفابخشی آنها برایتان معلومات دهیم. بخش دیگری برنامه دایر به این موضوع است. مرحمت تماشا می‌کنیم. сирпиёз воситаи хубест барои нигоҳ доштани саломатӣ. ба ғайр аз доштани таъми махсус ва ҳамчун маводи хуштаъмкунанда истифода шуданаш, он инчунин дорои хусусиятҳои зиёди шифобахш аст. бояд қайд намуд, ки сирпиёз дар тибби мардумӣ хеле васеъ истифода бурда шуда бисёр бемориҳоро рафъ месозад.
таркиби сирпиёз аз пайвастагиҳои азотдор ба монанди натрий, калий, калсий, магний, кислотаҳои сулфат ва фосфор, витаминҳои С, Д, Б, моддаҳои ихроҷкунанда, равғани эфир иборат аст. ба шарофати таркиби бои муолиҷавиаш сирпиёз қодир аст ки фишори хунро паст намояд. ҳамчунин хусусиятҳои бедардкунӣ, зуд барқарорёбӣ, зидди вирусӣ, нескунандаи кирми меъда, зидди заҳролудӣ ва ғайраро дорост. дар таркиби сирпиёз элементи селен мавҷуд аст ки бо хусусиятҳои зидди оксидантии худ маъруф аст. сирпиёз дар таркиби худ беш аз 400 компонентҳои муфид дорад. он дар организм холестеринро коҳиш дода, гардиши хунро тезтар ва фишори хунро паст мекунад. ҳамчунин хусусияти зидди илтиҳобиро дорост. сирпиёз метавонад на танҳо зидди пиршавӣ ва ифлосшавии артерияҳои марказӣ, балки артерияҳои канорӣ низ мубориза барад. натиҷаи дилхоҳ метавонад баъди истеъмоли ҳаррӯзаи 2-3 донаи сирпиёз ба даст ояд. ба сирпиёз бӯи баланди махсусро моддаҳои сулфиддор медиҳанд. аз ин рӯ барои раҳо намудани бӯй аз даҳон пораи лимӯ, шохаи ҷаъфарӣ, тухмии ҳел ва ё кардамон ва ё ин ки даҳонатонро бо шир чайқонед. сирпиёз метавонад миқдори зиёди бактерияҳоро нобуд созад. сирпиёзро ба таркиби дорувориҳои зиёд илова мекунанд. доруҳое ки дар асоси сирпиёз омода шудаанд, бо самар ҳуҷайраҳои хатарноки саратонро нобуд кардаанд. бо вуҷуди ин, бояд хотиррасон намуд ки истифодаи дарозмуддати сирпиёз метавонад боиси нобуд шудани микрофлораи рӯда ва нороҳатии он гардад. ҳамчунин сирпиёз барои табобати харобшавии системаи асаб, бемориҳои пешобдон, инчунин барои поксозии организм тавсия дода мешавад. бинандагони гиромӣ, бахшеро ки айни замон пешкашатон мегардонем, тавассути он шумо имкон доред сайри яке аз мавзеъҳои зебои кишвари замонро намоед. умедворем ки тамошои ин саҳифа хушатон меояд. марҳамат, меравем. олимон муайян карданд ки тамошои манзараҳои зебо ва табиати кушод барои саломатии инсон ва ҳолати равонии ӯ таъсири мусбат мерасонад. кишвари мо тоҷикистони азиз бо мавзеъҳои зебои табиӣ, кӯҳҳои сарбаафлоки барфпӯш, дашту теппаҳои сарсабзу хӯрам, обҳои ширину шаршараҳои нотакрор, олами ҳайвоноту набототи нодир сарзамини беназирест ки кас бо дидани табиати афсункораш шайдои он мешавад. гарчанде ки 4 фасл дар тоҷикистони мо зебогиҳои ба худ хосро дорад, вале таровату накҳати фасли баҳорон гӯё бо шукуфтану дамиданҳо, чаҳчаи булбулон, боридани борони найсон ва тобиши нурҳои хуршед таровати дигаре дорад. дар ин фасл ҳар як минтақаи тоҷикистон вобаста ба мавқеи ҷуғрофии худ оҳиста оҳиста табиати худро тағйир дода беҳтарин манзараҳои фасли баҳоронро тавлид месозанд. дар ин айём шукуфтани дарахтон агар дар вилояти хатлон барвақттар оғоз гардад, пас он дар бадахшон нисбатан дертар оғоз мешавад ки ин албатта ба иқлим ва мавқеи ҷуғрофӣ вобастагӣ дорад. дар дигар минтақаҳо низ ҳамин гуна аст. дар ин фасл тамошои табиат ба кас ҳаловати дигаре мебахшад, зеро дар талу теппа ва доманакӯҳҳо намудҳои гуногуни гулу гиёҳҳо мерӯянд ки ба саломатии инсон манфиати зиёде доранд. ин мавсими сол дар табиати нотакрори кишвар намудҳои гуногуни паррандагон ва ҳайвонотро хуб мушоҳида карда метавонем, чунки онҳо низ ба монанди мо аз фасли баҳорон
ایام زنده شوی طبیعت استقبال میکنند. در حقیقت فصل بهار طبیعت دیدگشای کشور ما با شکفتن گلها و نسیم فارم و چهچه بلبلان رنگا برنگ می شود. عجب فصل است که زندگی ما آدمان با رنگارنگی آن آمیزش می یابد. هنر گنجینه پرزر و هنرمند زرگر بزرگ است که با آفریده های جالبش مفتونگر دلهای انسانی است. واقعا هم هنر والا شخص را در زندگی والا مقام و صاحب تجربه و با ابرو می‌گرداند. این لحظه بخش یک هنر را که همکارمان مولده سفر و آماده می‌سازد با هم تماشا کنیم. مرحمت. بخش یک هنر است منظور شما. در بخش نوبتی یک هنر آماده نمودن یک گلدان زیبایی را برایتان نشان می‌دهم. برای آماده نمودن چنین گلدان به ما لازم می‌شود کردان، دو نوع متا، آرایشات‌ها، شیرش، رچکه، قیچی و تپانچه. دوستان گرامی، بیایید با کار شروع می‌کنیم. سراول شما را می‌باید که در کاغذ سفید چنین قالب تیار نمایید و پس آن را در روی کردان تصویر نمایید و کردان را به همین شکل درآورید. بیایید اکنون کردان را میگیریم و متایی که پیشکی آن را تیار نموده بودیم همین گونه میگذاریم. سراول کمی شیرش میکنیم. در همین قسمت ها با دقت باشید. کردان را روی آن میگذاریم. همین را باید قید سازم که متا را از کردان کمی زیاد گیرید. خوب، در همین قسمت شیرش میمالیم. بینندگان گرامی، شیرش کرده شدیم و همین قسمت های متا را کمی میبریم برای آن که خلل نرساند. همین قسمتش را میبریم. قسمت دیگر را نیز برای خلل نرسانیدن میبریم. حالا باشد اطراف همین گلدانمان باز شیرش میمالیم. سراسیمه نشده. همین گونه متا را خوب مستحکم میچسبانیم. باز از این قسمت تپانچه برقی را به خردسالان توصیه نمی‌دهم. بهتران است که از مادران خود خواهش کنید که در رفت آماده نمودن چنین گلدان به شما کمک رسانند. با همین طرز متا را خوب میچسبانیم و حالا باشد کمی از این قسمت ها نیز متا را به یک شکل معین میبریم برای خلل نرسانیدن. قسمت پایانی رو همین طرز شیرش میمالیم. متا رو خوب میچسبانیم. تماشابینان گرامی، نگرید کردان را با متا روی پوش کرده. اکنون باشد متای سرخ را گرفته قسمت دیگرش را نیز همین گونه با متا روی پوش میکنیم. متا رو میگیریم. از سببی که متا کمی زیادتر است آن را با یاری قیچی به یک شکل معین میدراریم. همین گونه هر دوی قسمت آن را خردتر میکنیم. سراول یک بار چین میکنیم. فکر میکنم که متا به یک شکل یعنی همین قدر کفایه است. اکنون باشد متا را روی کردان شیرش میکنیم تا که متا نیز مستحکم گردد. دوستان گرامی،
пас аз часпонидан ҳар дуи тарафи кардонро вақте ки часпонидем ҳамин гуна шаклро мегирад ва бояд қайд созам ки гулдони мо аз 4 қисмат иборат аст ва ман 3 қисмати онро пешакӣ дар хона омода намудам ва ҳоло бошад ҳар 4 ин қисмҳоро бо ёрии ширеш бо ҳам мечаспонем. Сараввал кардонро қатъ мекунем бо ҳамин шакл. ва қисматҳои дигари гулдонро низ бо ҳамин шакл қатъ мекунем. омода намудани гулдони мо заҳматталаб аст, бинобар ин дар рафти часпонидани ана ҳамин қисматҳо хело ҳам эҳтиёт бошед. ҳамин гуна медорем то ки мустаҳкам шавад. қисмати чорумро низ ба ҳамин шакл ширеш молида мустаҳкам мекунем. аз ҳамин қисмат шурӯъ мекунем. бинандагони гиромӣ, пас аз часпонидани 4 тарафи гулдони мо ҳамин шаклро мегирад. биёед акнун гулдонро ба як тараф монда ва қисмати поёнии гулдонамонро омода менамоем ва кардонро бо матоъ рӯйпӯш мекунем. сараввал як бор андозагирӣ мекунем ва бо ёрии ручка атрофи ҳамин гулдонамонро хат кашида ба ҳамон андоза қисмати поёнии онро тайёр мекунем. хуб, акнун қисматҳои зиёдатии кардонро мебурем. сараввал каме шириш мемолем. ҳамин гуна мегузорем. ва ана ҳамин қисматҳояшро ширеш мекунем. хуб, атрофи кардонамонро ҳамин гуна ширеш мекунем ва онро ба гулдон пайваст мекунем. эҳтиёткорона ҳамин гуна гузорем. гулдони мо то рафт зебо гашта истодааст ва барои боз ҳам зеботар гардидан аз ороишотҳо истифода мекунем ва гулдони худро ором медиҳем. ҳамин гуна ороишот ба мо лозим мешавад ва дар ана ҳамин қисматҳояш бо ороишот гулдони худро зебо мекунем. хуб, қисмати дигарро низ ҳамин гуна ороиш мекунем. хоҳаракон ва гулдухтарони зебо, ҳамин гуна гулдон низ омода гардид. биёед акнун аз чунин ороишотҳо истифода мекунем ва атрофи гулдони худро зебо мегардонем. ҳамин гуна гулдонро мегузорем ва аз чунин гулҳо атрофи гулдонамонро зебо мегардонем. боз тарафи дигарро низ ба ҳамин шакл. бинандагони гиромӣ, шумо метавонед гулдони худро аз тахайюлоти рангини худ истифода намоед ва бо табъи худ гулдонатонро зебо гардонед. тамошобинони гиромӣ, гулдон низ омода гардид ва чӣ тавре ки шумо шоҳид будед, ман дар ҳафтаи қаблӣ чунин гулҳои зеборо омода намуда будам. айни ҳол бошад, гулҳои зебои баҳориро вориди гулдонамон мекунем. ҳамин гуна гулҳоро мегузорем. бинандагони гиромӣ,
нигаред чӣ қадар гулдон зебо гашт ва ман боварӣ комил дорам ки шумо низ ба хубӣ омода намудани чунин гулдони зеборо омӯхтед. инҷо бахши як ҳунар ба анҷом мерасад, вале бахшҳои дигари намоиши як соат идома дорад. бо мо бошед. خب دوستانی عزیز، این دامه نمایش اطلاعاتی و فرهنگی و فراغتی یک ساعت است که شما بینندگان عزیز توسط تلویزیون بهارستان تماشا کرده استید و بخش‌های رنگین و جالب و دیدنی ما تا هنوز ادامه دارد. در ادامه ما را همراه باشید. خرسک پشمین و نرمی تنبل زیاد میخورد و خواب میرود. اینها عقیده های بسیار نفران اوید به پنده می باشد. بسیاری ها سبب اساسی فوتشان را محض در تنبل بودن خود پنده ها می دانند. ولی با وجود این پنده یکی از رمزهای چین و حیوانی دوست داشته ترین در جهان به حساب می رود. در بخش فهرست ما برایتان یک چند تا دلیل اوید به پنده ها را پیشنهاد می سازیم. امید داریم که جالبی دقت خواهد بود. پنده ها یکی از نادرترین و قیمتترین حیوان در باغ حیوانات به شمار می روند. می گویند نگاهوبین یک پنده نظر به نگاهوبین 3 تا فیل عظیم جوسه گرانتر است، زیرا او را باید با خوراک و غذای لازمه و به قدر کافی تامین نمود و در برابر این باید زود وضع سلامتیش را خبر گرفته بهر بهداشتی آن چاره اندیشی کرد. پنده کلان در یک روز 14 ساعت غذا می‌خورد. کارشناسان معین نمودند که در یک روز تا 30 کیلوگرم نیشکر را استعمال می‌کنند.
бояд қайд намуд ки дар аввалҳо пандаҳои азимҷуса танҳо моҳӣ ва маҳсулоти гӯштиро истеъмол мекарданд ва баъдтар онҳо ба истеъмоли алафу сабза ва амсоли инҳо шурӯъ ва одат карданд. то ба ҳол муайян карда нашудааст ки пандаҳо хирс ҳастанд ва ё енот. аз сабаби оне ки найшакарро зиёд истеъмол мекунанд, онҳоро хирси найшакарӣ низ ном мебаранд. онҳо хеле зираканд ва ҳатто яке аз пандаҳо бо лақаби ахӣ нигоҳубинкунандаҳоро ба доми ҳиллаи худ андохт. ӯ ҳаракату рафтори хешро ба мисли пандаҳои ҳомила монанд карда, бадин васила чандин моҳ аз шароити хуби зист ва ғизои болаззату барояш хушоянд баҳравар гардид. дар фасли гармо пандаҳо метавонанд ба ҷойҳои баландиашон то 4000 метр кӯч банданд, зеро ба гармии зиёд тобовар нестанд. дар фасли зимистон бошад, аз сардӣ паноҳ намебаранд ва ҳатто ба мисли хирсҳои дигар баҳри худ ягон ғор ва ё кулбаеро омода намесозанд. рассоми фаронсавӣ бо номи Паула Гранжуон диққати мардумро бо як амали ғайриоддӣ ва ҷолиби хеш ба худ ҷалб намуд. ӯ тасмим гирифт ки ба мардум нишон бидиҳад кӯчаҳо чӣ гуна ба назар мерасиданд агар шумораи зиёди пандаҳо дар он гаштугузор намоянд. барои ин ӯ 1600 то пандаҳои сунъиро омода намуд ва нахуст онҳоро дар шаҳри Гонконг ба намоиш гузошт. ҳадаф аз 1600 то омода намудани пандаҳо дар он буд ки рассом мехост ба мардум нишон диҳад ки дар рӯи замин ҳамагӣ 1600 панда мондаасту халос, ки ин бениҳоят нишондодӣ кам аст. ҳар як нафар ва ё ширкат метавонад пандаро бо супоридани маблағи муайян ба нигоҳубини хеш гирад. дар соли 2015 37-солагии пандаи аз ҳама кӯҳансолро бо лақаби Дзядзя ҷашн гирифтанд ва худи ҳамон солу ҳамон рӯз ӯро ба китоби рекордҳои Гиннес шомил намуданд ва муайян гардид ки нигоҳубини хуб ва шароити арзанда фароҳам овардан барои пандаҳо аз ҷониби одамон боиси зиёдтар умр диданашон мегардад, зеро дар ҷангалҳо ва мустақилона зиндагӣ намуданашон пандаҳо одатан 18-20 сол умр мебинанду халос. бинандагони азиз, ин буд маълумот дар бораи пандаҳо. дӯстдори табиат бошеду пайи ҳифзи чунин ҳайвоноту ҷонварон кӯшиш намоед. хуб бинандагони азиз, ин домаи намоиши иттилоотию фарҳангӣ ва фароғати 1 соат аст ки шумо бинандагони азиз тавассути телевизиони Баҳористон тамошо карда истодаед ва бахшҳои рангину ҷолиби барномаи мо то ҳанӯз идома дорад. дар идомаи барнома моро ҳамроҳ бошед.
ватан ҷон тоҷикистонам, ҳама умеду армонам, ватан бахти баланди ман, ватан эй модари ҷонам. миллате ки ба илму дониш ва фарҳангу маънавиёт арҷ мегузорад миллати ояндадор ва тавонову соҳибтамаддун аст. кӯдаконе ки китобхону шеърдӯст ҳастанд ояндаи дурахшон доранд, зеро ки онҳо албатта бо ақли расо, дониши мукаммал ва соҳибмаърифатии худ дар ҷомеа саҳми арзандаи худро мегузоранд. айни замон биёед ҳамроҳ бахши дигари барномаро бо иштироки дӯстони хурдакакамон тамошо мекунем. нағмакунон меравад обаки ҷӯбор, селаи гунҷишкакон дар шохи чинор, бо саҳар шукуфон чеҳраи хуршед, мухчаи худ вонамуд навдаи гулбед. дар сари шаҳтути пир саъва дар наво, печита савти хушаш дар авҷи ҳаво. тоза суруде бикард фохта оғоз, кафтари дашти ба он гашт ҳамовоз. ҷуфти парасту расид хонда тарона, рафт суруди баҳор хона ба хона. ای مادری من ای مهربانم، نامی خوشی تو وردی زبانم. ایدت مبارک ایدت مبارک، من در بری تو آسوده رستم، مهری دلی خود بر تو ببستم. ایدت مبارک ایدت مبارک. بهار آمد صدای بلبل آمد، نسیمی فورم و بوی گل آمد. لباسی سبز را صحرا به بر کرد، کلاهی سبسفید آلو به سر کرد. پس از باریدن باران نیسان، چه زیبایند دشت و کوهساران. بهار آمد چمن گل پوشت آمد، دل ما بچه ها در جوش آمد. دویدیم و به سوی باغ رفتیم، همه مانندی گل بالیده گفتیم. درختی نو به باغی نو شناندیم، درختی سیب و زردآلو رساندیم. به باغی ما درختی ناک روید، اناری لاله‌رنگ و تاک روید. همان سالی که آنها بار آرند، و من خرسندی بسیار آرند. نوروز تو لاله خوشرنگ برآمد، بلبل به تماشای دف و سند برآمد. مرغان هوا جمله بکردن پرواز، مرغ دلی من از قفس تنگ برآمد. نوروز دیار آمد، پیغامی بهار آمد، در موسم کار آمد. نوروز مبارک باد، نوروز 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 مبارک باد. هم زیبی چمن نوروز، هم زیبی وطن نوروز، در دشت و دمن نوروز. نوروز مبارک باد، نوروز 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 مبارک باد. истифодаи оқилонаи нерӯи барқ имкон медиҳад ки дар ҳама маврид аҳолӣ ва корхонаву муассисаҳо бо барқ таъмин гарданд. аз замони пайдоиши барқ то имрӯз давра ба давра шаклҳои навтарини дастгоҳҳои равшанидиҳанда аз ҷумла лампаҳои электрикӣ пайдо гаштанд. дар замони муосир истифодаи сарфакоронаи нерӯи барқ ва кам кардани хароҷоти онро танҳо метавон тавассути дастгоҳҳои камасрафи барқӣ амалӣ кард. яке аз роҳҳои истифодаи самараноки нерӯи барқ ин истифодаи лампаҳои каммасраф мебошад. мутахассисон муайян карданд ки истифодаи лампаҳои каммасраф харҷи нерӯи барқро то 5 маротиба коҳиш медиҳад. бархе аз истифодабарандагони лампаҳои каммасраф аз он шикоят мекунанд ки он фурӯзонакҳое ки онҳо харидорӣ мекунанд зуд корнушоя мешаванд. мутахассисон барои ба ин ҳолат рӯбарӯ нашудан тавсия медиҳанд ки танҳо аз лампаҳое бояд харидорӣ кард ки дорои сертификати сифат ва дастурамали истифодабарӣ бошад. чунин раванд метавонад боиси кам гардидани харҷи нерӯи барқ ва фоида ба буҷаи оилаи шумо гардад.
чизи дигаре ки имрӯз аҳли ҷомеа алалхусус сохторҳои ҳифзи муҳитро ба ташвиш овардааст, ин аз тарафи аҳолӣ партофта шудани лампаҳои камасраф баъди истифодабарӣ дар ҷойҳои номуайян мебошад. дар бештари маврид мушоҳида мегардад ки чунин лампаҳо дар партовгоҳҳои муқаррарӣ ва ё канори ҷӯю мавзеъҳои аҳолинишин партофта шуданд. бояд гуфт ки дар таркиби чунин лампаҳо симоб мавҷуд мебошад ки дар натиҷаи шикаста шудан аз он маводҳои зараноки симобдор бухор мешавад ки он ба саломатии одамон ва муҳит таъсири манфӣ мерасонад. аз ин рӯ мутахассисон ва масъулини соҳа партофтани лампаҳои камасрафро ба ҷойҳои номуайян аз ҷумла партовгоҳҳои муқаррарӣ умуман иҷозат намедиҳанд. бояд чунин лампаҳо аз ҷониби аҳолӣ ва корхонаву муассисаҳо дар ҷойҳои муайян ҷамъ карда шаванд ва ба марказҳои қабули лампаҳои аз истифода баромада супорида шаванд. ҳолу нуқтаҳои қабули чунин лампаҳо дар шаҳру ноҳияҳои кишвар ташкил гардиданд. дар чунин сурат аҳолӣ ва ташкилоту муассисаҳо бояд ҳатман баъди корношоям шудани чунин лампаҳо онҳоро ба нуқтаҳои қабули лампаҳои камасрафи аз истифода баромада супоранд. танҳо дар ин маврид ҳам ба саломатии мо зиён намерасад ва ҳам ба табиат таъсири манфӣ. тамошобинони азиз, саҳифаи дигари барнома барои гулдухтарону хоҳаракони азизамон писанд аст, зеро ки онҳо тавассути ин саҳифа як ороиши наверо мебинанду аз худ менамоянд. марҳамат гулдухтарон, ин саҳифа маҳз барои шумо омода шудааст. бинандагони азиз, дар идомаи намоиши як соат ин лаҳза бахши як ороишро манзуратон мегардонем. дар ин бахш мехоҳем баҳратон як нав ороиши зебои кӯдаконаро нишон диҳем. хуб ба кор шурӯъ мекунем. сар аввал мӯйро шона намуда, аз қисмати пеши сар каме мӯй ҷудо намуда, бо резина маҳкам мекунем. қисмати дигари сарро низ ҳамин гуна. боқимондаи мӯи шохчаи авваларо гирифта, ба қисматҳои нисбатан хурд ҷудо намуда, як ҳар кадомашро тоб медиҳем. акнун ана ин қисмати сарро шона намуда, як то шохча омода мекунем. дар раванди омода намудани шохча мӯйҳои тобдодаамонро ҳамроҳ мекунем. ногуфта намонад. истифода намудани резинаҳои рангашбаланд ва ороишӣ мӯи сар ва ороишро боз ҳам зеботар ба назар намудор месозад. бо ҳамин тамом ороиши мо ба пуррагӣ омода шуд. шумо низ метавонед мӯи сари худ ва дугонаҳоятонро бо чунин тарз оро бидиҳед. бахшҳои дигари намоиш то ҳанӯз идома дорад. дар бахши як гул бароятон дар бораи гули зебое бо номи вербена маълумот медиҳем. ҳамагӣ 129 навъи ин гул вуҷуд дорад ки на ҳамаи он дар шароити хона парвариш карда мешавад.
вербена гули бисёрсола мебошад, аммо дар ҷойҳои ҳарораташ хунук онро ҳамчун гули яксола парвариш менамоянд. Аз ин бармеояд, ки вербена гули гармидӯст буда, дар ҳавои хунук қариб китоб намеорад. шурӯъ аз оғози фасли тобистон то моҳҳои ноябр ва декабр мешукуфад. Баландиаш аз 20 сантиметр то 1 метр мешавад. Гулпарварони бо таҷриба тавсия медиҳанд, ки вербенаро дар боғ ва шароити хона дар ҷое ки нурҳои офтоб ба он бештар мерасад гузоред. дар фасли тобистон вербенаро ҳафтаи 2-3 маротиба об додан лозим аст, аммо ҳангоме ки ҳарорат оҳиста оҳиста хунук шудан мегирад, моро мебояд ки онро дар 14 рӯз, аниқтараш дар 2 ҳафта 1 маротиба об диҳему халос. дар 2-3 моҳ барои он ки гули вербена хуб нашъу намо кунад, зарур аст ки бехи онро нарм ва бо нуриҳои минералӣ пур намоем. табибон 2 навъи вербенаро барои дорусозӣ ба таври васеъ истифода мебаранд. навъи хонагии онро метавонед ҳамчун армуғон ба дӯстону наздиконатон тӯҳфа намоед. бинандагони азиз, бахши як гул буд манзури шумо. бахшҳои дигари намоиш то ҳанӯз идома доранд. сиҳат ва саломат будан ҳар як шахс бояд ба намудҳои гуногуни варзиш машғул шавад. агар шумо мехоҳед ки ҷисми худро сабук эҳсос намоеду доимо боқувват бошед, пас пайваста ба варзиш машғул шавед ва бо иҷрои бозиҳо ва машқҳои гуногуни варзишӣ шумо ҷисми худро сабук эҳсос хоҳед кард. баскетбол ин риштаи варзишро қариб нафаре нест ки нашиносад. он ба гурӯҳи варзиши дастаҷамона шомил шуда, танҳо бо даст иҷро карда мешавад. ҳадаф аз бозии мазкур партов кардани тӯб ба ҳалқаҳои якдигар аст, ки баҳри бештар ба даст овардани холҳо нисбат ба дастаи ҳариф муқаррар карда шудааст. бозингарони ҳар як даста аз 12 нафаре иборат буда, ҳангоми бозӣ танҳо 5 нафари онҳо дар паймонаи майдон иштирок карда метавонанд. боқӣ мондаашон ҳамчун ҷойгузин ҳисобида мешаванд. варзишгароне ки тӯбро дар ихтиёри худ гирифтаанд, бояд ба ҳар тарафи майдон ҳаракат карда тӯбро ба якдигар ҳавола диҳанд. дар акси ҳол ин идоракунӣ ҳисобида нашуда, қоидаи бозӣ вайрон мегардад. бозии мазкур аз 4 дар ва ё ним қисм иборат мебошад, ки вақти таъин шуда вобаста ба ассотсиатсияҳои баскетбол фарқ мекунад. масалан дар NBA қоидаҳои бозӣ аз 4 нима, ки ҳар як даври он аз 12 дақиқа иборат аст, идома меёбад. дар намуди FIBA бошад, ҳар як давр 10 дақиқа давом ёфта, байни давраҳо танаффусҳои кӯтоҳ ба амал меояд. майдончаи баскетбол шакли росткунҷаро дорад. тибқи стандартҳои байналмилалӣ дарозияш 28 метр ва паҳнояш 15 метрро ташкил медиҳад. баландии ҳалқа 3,5 метр буда, қутри он аз 45 то 46 сантиметр аст, ки гузаштани тӯбро ба дохили ҳалқа ба хубӣ мушоҳида кардан мумкин аст. ин риштаи варзиш пайдоиш ва рушду номӯи худро соли 1891 аз тарафи яке аз мураббиёни бомуваффақи амрикоӣ Ҷеймс Нейсмит гирифтааст. пас аз як сол аз ҷониби худи мураббӣ аввалин қоидаҳои бозӣ таҳия гардида, тағйиротҳои навро дар ин риштаи варзиш ба вуҷуд овард. ҳамзамон пас аз оне ки баскетбол фаъолона пешрафт намуд, сар карда аз Штатҳои Муттаҳидаи Амрико ба Аврупову Амрикои Ҷанубӣ, сипас ба мамлакатҳои Шарқи Замин ҳамчун варзиши ҷадид шинохта гардид. соли 1946 баҳри боз ҳам ба танзим даровардани қоидаҳои бозӣ дар Иёлоти Муттаҳида ассотсиатсияи баскетбол ташкил карда шуд. ин қоидаҳо то соли 2004 якчанд маротиба тағйир ёфтанд, аммо баъдтар нусхаи ниҳоии қоидаҳои бозӣ муайян гардиданд, ки он то ин ҷониб мувофиқ ва дуруст дониста мешаванд.
аввалин мусобиқаи байналмилалӣ соли 1904 баргузор шуда буд. пас аз чанд сол баскетбол ба бозиҳои тобистонаи олимпӣ дохил карда шуд. соли 1932 иттиҳодияи байналмилалии баскетболбозони ҳаваскор таъсис ёфт ки дар он танҳо 8 кишвар ворид гардиданд. дар ҷомеаи имрӯза бошад истифодаи машқҳои ҷисмонӣ барои баланд бардоштани таъсири солимгардонӣ васеъ равона карда шудааст. баскетбол низ яке аз василаҳои рушди ҷисмонӣ ва тарбияи наврасону ҷавонон мебошад. ин риштаи варзиш яке аз бозиҳои маъмул дар саросари ҷаҳон шинохта шудааст ки онро ҳаракатҳои гуногуни давидан, ҷаҳидан, партофт кардан ва дар доираи вақти муқарраршуда як бозии хуб нишон доданро тавсиф мекунад. чунин ҳаракатҳои гуногун ба беҳтар шудани мубодилаи моддаҳо, фаъолияти тамоми системаҳои бадан мусоидат намуда, ҳамоҳангсозиро дар бадан ба вуҷуд меоварад. бинандагони азиз, бахши як намуди варзиш буд пешниҳодатон. мо кӯшиш кардем то ҳадди имкон бароятон вобаста ба намуди варзиши баскетбол маълумот диҳем. ҳамеша хушҳолу сарбаланд ва муваффақ будан шахсро зебо ва фараҳманд нигоҳ медорад. бо пешниҳоди бахши фароғатии барнома мо мехоҳем ки шумо ҳамдиёрони азизамон ҳамеша шоду хушбахт бошед. инак як суруди дилангез аст манзури шумо аз намоиши як соат. مادری جان پروری ما در دلی ما
عادت انسان این آینه است که در آن عکس او نمودار می‌گردد. هر انسان در شرایط‌های گوناگون با طرز معین رفتار می‌کند. علاوه بر این در رفتار آدم تربیت دیده و با آداب انتظام حس کرده می‌شود. طرزهای رفتار بد یا اینکه خوب برای انسان ارثی نیست، بلکه آنها در جریان زندگی به وجود می‌آید. از این رو کوشش نمودن ضرور است که در همه حالت ما خوش رفتار و نکوکار باشیم. بینندگان عزیز، اینجا میرسیم به انتهای برنامه یک ساعت. خیر تا دیدار دیگر در نمایش یک ساعت.